Ассалому алайкум, бадруи азиз. Ҳама каса сӯзакен, тенҷакен, кору бортон маладесай. И чӣ гапай, ная лайке, ная зангулай. Сразу ядона лайкира бижихен, касе меҳмон бошем, патисятсия кинен. Бадруи азиз, имрӯз 14 апрели соли 2024. 14 апрели соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 116 сомону 50 дирам. Дар имрӯза видео бадруи азиз як хонаи беҳтарин дар шаҳри Душанбе поёни бозори Корвон бадруи азиз мо дароӣ кардагиян. ози ҳамун бародар бардруи азиз хидаш гап мезана, подробно мефаҳмона, бо диққат гӯш кинен ва барои пешравии канали мо як дона лайки бепала бижиқен. Навора ба азур тамошо кинене ки мерему суста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Assalomu alaykum barodar aziz. Inaga xonai navbati mo дар рӯ мошин бозори Душанбе. Ду хона тайёр шудагия. Якум хона ҳай. Иша як ду рӯза корш мондагия. Иш тайёр. Авлиш қариб 2 сотиқ замин. ҳоҷатхона, бания, кухни. ворид мешавем ба дохили хона. иборат аз 3 ҳуҷра хона. Се ҳуҷра. Детский, спальни, бай хонаи зал, хонаи 6 ба 3, хонаи зал. бародар азиз, агар харидори конкрет ё кас бошад, мақсад дута тайёра, ягон нам ки дастрас қатӣ метим. Шамилшон мекун. Ишта як ду рӯза корш мондагия. Ямам сохта. навераакҳои бобиш акич хеле ки бародара гӯш карден. Бардруи азиз, бо як бор дига ма маълумот чагаб мезанам, бо диққат гӯш кинем ба чӣ ачки дора. Бардруи азиз, хона дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, рӯ парои мошин бозор, 2 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ҳоҷатхона, бания, кухни дора. Нархиш 190 000 сомонӣ. Бардруи ғарибон, шумо метавонед ки ин хонаи беҳтарина ба пули урусӣ 1 миллион 625 000 рублда бихарен. 1 миллион 625 000 рублда. Барои чӣ рубла мемонам ки барои бисёри бародаро дар Россия тамошо мекунанд, 1 соат калкулятори телефоншон надороянд, ҳисоб китоб накунанд. барои бародарои азиз, ина марҳамат 190 000 сомонӣ ба пули тоҷикӣ, ба пули урусӣ 1 миллион 625 000 рубл. ҳар ди рақамҳош бародарои азиз кор мекунад, занг бизанед, қати яка маслиҳат кинен. Срочни пулуш дар корай. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.
оле мегӯянд ки ин номеро кӣ бошад? Ин номеро бардуи азиз бачаи ачкидорае. Агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошен, метавонед ки дар ин ҳамин рақамҳо бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунем, бигӯ ки акаи савдотиҷӣ ҳамин хонаи мара я рекламаи фасон ки бардуи азиз анаҳози просмотрои савдотиҷӣ миллион шидеса, иншолло ки ҳамин хонатон арзон боша ё мошинтон арзон боша, результати соз метаҳад. Барои он бардуи азиз дар WhatsApp чизе ки барои фурӯш дошта бошен, роӣ кунен, мо реклама мекунем. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.